бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба онҳо духтури дандон дар кор боша, агар дар инами рақамҳои дар экранда муроҷиат бикунен, айноми канали юристиҷа гап занен, ба шумо тахфиф мекунанд, яъне бо нархи арзон дандонотона табобат мекунанд. У бародарои тоҷиканд дар шаҳри Москва стоматология кушодагиам, ба ҳамин хотир метавонед ҳама каса ба амво муроҷиат кунед, дандон мекунанд, дандон сафед мекунанд, протез мемонанд ва дигар корора мекунанд. Дар паноҳи худо бошед ҳама каса. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Юристиҷа, канали Юристиҷа. Инак мо тасмим гирифтем ки як прямой эфир кунем дар ҳамин канали YouTube ва инаи бародармон командир отделения ба саволои подписчикҳо ҷавоб дия оиди хизмат, мақсад аблава ва дигар чизҳо кӯшиш мекунем то ҳадди имкон, мақсад саволое ки айҳад гузаштагӣ набоша, саволоро бихонем, бародармон саволода ҷавоб дия. Инак мо прямой эфир даем. Ассалому алайкум, як бор дига ҳамаи шумо дам бародаро. Мехонем саволоро. Одинаев навистай. Ака ростай меган хизмат кардагӣ набошӣ, зан гирифтан намешавад. Акин ҳозир хеле фармон набуромадаи бародаро. Нест хеле гап. Навистай муқим Камолов аблава сарши навистай. Не, оли 27 мартам. Аблава не, мисол давати бавори бо мои 27 мартам. Навистай Шарипов аблава як сола мешавад ака. Не, ин гапо дар ҳамин берун аст, мисол аблава хизмати ҳарби мисол 2 сол аст, 2 сол меравад. Яъне ки хеле гап нест. Хеле гап нест. Увайдо навистай агар ай муҳоҷират бирем дар аэропорт 20 рӯз нараса мебаранад хизмат. 20 рӯз дар чӣ нараса? Савол тама нафаҳмидам. Фаҳмидӣ саволша ё ки 20 рӯзане ки мумкин таваллудш кама ва синни 18 сола мумкин расидаги нест мумкин ҳамисо. бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юристиҷа, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Нависта як аз дига ки Сафар Олимов. Салом бародар, синни соли 35 сола ҳам мебаранд агар хизмат кардагӣ набоша? Не, як синни соли 35 сола мурад ҳамаги ягон ҷодаи хеле мисол то 31 солара то тавлид 92 ай призив баландтар мешида. Марам хеле хондум ки мақсад призив тирамоида то 28 солара буд. И призив давли аниқ нестай бо синни солуш алиш мешида. Бода иҷа навистай Мансур. Марам хизмат рафтанiem солгон. Чӣ совет метиҳем бародара? Ки совет ҳаме ки барвақттар агар бирай бо хубтар ай мисол. Яъне ки ягон намуд азоб надорад. Не, ягон азоб азоб нест. Давлатов навистай дар бораи ки двойное гражданство мебаранд аблава меган да аблава айбайн рафтай аблава айбайн нарафтай двойное гражданство дар ҳамун ҳолат мебаранд ки мақсад агар дар Россия хизмат кардагӣ набошӣ дар иҷа хизмат мебаранд, агар дар иҷа хизмат кардагӣ бошӣ дар уҷа намебаранд. Дар яке аз давлатҳо бо нависиян дар бораи аблава як сола мешавад роста. Диди ҳамин гап чихе дар байни одамо уже биромадагӣ. Ба фикрам ки кадоми дар ҳамин YouTube видео кардагӣ намедонам ки барои чӣ партофтагӣ ки бояд аблава як сола шавад. Ин гапо дар меҷаст як хизмат як сола намешавад ҳаст. Агар баъди ягон хонумро мумкин ҳозираш нест. Мега ки солдат баландтар гап зан. 92 ра хизмат мебаранд навистай. 92 ра ки 28 меша чанд меша 29 меша мебаранд ба фикрам. Оли и баҳори фармонш набром. Фармон ака ай чанд ай тавлид чанде ки бироя баъд маълум меша. ҳозир маълум нест ки 92 ра мебаранд ё не. Ҳамин фармон то ҳозира мебурданд. уҷада баъд маълум мешавад. Суҳроб навистай ака командир ёдгор ва инон. И бародармон Исмонов ёдгор. Ки боша? Навистай Сарам ака дар Тоҷикистон меша баъди хизмат контракт кор кунӣ. Чиро дар назар? Баъди хизмат агар маълумоти миёна дошта боша, агар ё ки коллеҷ хонда боша, ки мактаб миёна метавонӣ ки дар ҳамун вай прапорщики рутбаи ҳарбии прапорщик семоа мехонӣ, мисол прапорщик рутбаи ҳарбии прапорщик хати кор кунӣ. Мешава вале.
Комрон нависта даиҷа акай Сорбон 3 чилики пома задам дар шаҳри Москва 3 чилики пом нест мумкин аст хизмати ҳарбӣ мақсад 3 чилик надора мумкин аст не мумкин нест мисол агар ки мисол аблава кунанд аму вақти духтур гузаштанда духтур мегарданд нигод неметия бале военни билет ами оиди военни билети нигодни додан ягон суммати мегири ё ки ҳамихе мақсад бояд битиянад не военни билет нигод дар вақт мешавад ки мисол духтур мегзарад дар вақти духтур гузаштан аму духтуро вай мекунанд духтуро мисол мегардонанд вақти духтур гузаштан мегардонанд носолим гуфта мегардонанд бале носолим гуфтам военни билети носолим метиҳанд мисол бе пула бале бе пул аст алик 94 навистай ки ду гудак дора мебаранд не намебаранд ира ду гудак не мансур навистай майҳам тахмина дайҷа ҳамуд мансур навистаги юсуфҷон навистай ака то бачаҳои начальников вазиро хизмат накунанд ман намерам хизмат дарс дар ютуб навистай дар як сезон 2 нафар аз як хона мебаранд ё ки не ягон хотирбинӣ мешаванд мисол я ташаббаранд агар мо қайд кардагӣ бидем ки мақсад 2 фарзанд бошад дар оила ам 2 писар бошанд ҳар душа як бора намебаранд агар 3 писар бошанд дар ин ҳолат метавонанд ки 2 писарша як бора ба хизмат баранд агар синни солшон ба хизмата бошад ман ту навистай салом алейкум моҳи март кадом число сар меша аблавара мегӯяд фармон аз 27 март бояд бирояд аз 27 март сар мешаванд пашти мумкин 20 март ҳам сар кунанд барое ки чанд нафаре дар коршуна мисол ҳамун расчётшуно мегиранд 27 март сар мекунанд азар навистай азобуш чиза поез мерай аки азобо пештар буд мисол ози дар тамом казармо хобгода камера мондагӣ мисол ӯ азобои пештара неста нестай хеле гапшато мақсад поез гуфта ям солдатура дар назар дора бошад ҳалимшон навистай салом ака ман имсол таваллуди 90 мара мисол имсол баҳорӣ мебаранд аки мо қайд кардем бародаро ки ҳами фармон ки бирояд баъд дар ӯ фармон мегӯянд ки ай кадом сол то кадом сола ба хизмати ҳарбӣ мақсад баҳорӣ даъват карда мешавад ҷавонон оли пешакӣ маълум нест мумкин таваллуди 90 баранд ё то 93 баранд яъни нест муҳаммаҷон навистай ака ҳуҷҷати духтурӣ дошта бошӣ мебаранд хизмат ҳуҷҷати духтурӣ вобаста мисол чӣ навъи касали кадом гурӯҳи касале мисол вобаста ҳам мебинанд ки агар ба хизмати ҳарбӣ мисол боша мебаранд ки агар ки ҳамун гурӯҳи касалет ки мисол агар нашавад хизмата намебаранд одина навистай бо дар бораи кай хизмат сар мешавад ҷоник навистай дар хизмат ҳар рӯз шатай ҷои бекамера бурда мезананд коз ҷои бекамера нест тамоми ҷои част тамоми ҷои қисми ҳарбӣ камера мондагӣ мисол то ҳоҷатхонара даже мисол камера мондагӣ дар дохили ҳоҷатхонара ҳам камера бале тамоми ҷои қисми ҳарбӣ мисол камера мондагӣ мақсад азобу шиканҷа надорад не хулиган навистай солдат чанд сол шид хизмат мекунад ман худам 1 соли 10 моҳ мешавад 2 моҳига мондагӣ иншоаллоҳ аллакай дембл меганам худаман хоҳад ками гашт монда як аз дигаш навистай ки хизмата 1.5 сол кардӣ ҳанӯзтай не гапҳо дурӯғаи гапҳо дар байни халқ дидӣ чӣ гапҳоай оятулло навистай ба фикри ман 3 сол мешавад хизмат ҷовид навистай салом акай Сорбон военни билети нигоднира дига медронанд годни бошӣ мебаранд дига сафарзода навистай акай ёдгора салом бугӯ саломат мегам муҳаммадай саломат мешавад кадом бошӣ навистай ки мансур и солдатай шокои командирӣ пӯшидай и аллакай ҳамун званира бигем қабул кардагӣ накардагӣ ёли чӣ хеле звани албат сержанти хурд ҳастам насим иншоаллоҳ формаи мисол барои падемиски биромадан ҳастам вале мақсад ки айне ки и бародармон ай хизмат баъди 2 моҳ мебирояд звани рутбаи сержанта ба ҳамин сари форма қабул мекунад баъдан хай худованд розӣ боша бо кору фаъолият мекунад дар давлат хизмат мекунад Любойчи навистай салом брат за попитка изнасилования мешинонанд ё штраф мекунанд бародаро иҷа саволҷавоб оиди хизмат рафтаистай ай ҳамин мавзӯъ хоҳиш мекунам берун набурем муҳаммад сафарзода навистай акай Сорбон бугӯ одами грижа боша хизматш мебаранд грижа мисол дар вақте ки якум боре ки дар вай камат духтур мегзаронад ҳамон вақт агар духтур бигзаронад мерай духтур ки нагзаронад намерай
мақсад ки стипендиурон хеле бале гурӯҳ ҳар як гурӯҳи мисол касалиш вазмин боша намебарам. рабонӣ нависа якамо навд омадем эфири командири баргид кияй ном насабаш чӣ корае дар бораи худаш камтар маълумотия мумкин боша. ман сержант исмонов командир отделениям. командир отделения ротамон. дар кадом част ҳаму рақами частон қисми ҳарбии 07-07 якҷо қарор дорад қурғанда шаҳри қурғанда. бохтар бале бохтар ҳозираш ҷоник нависта якам ичува дар хизмат ҳами солдатора глоткаҳошонам мезананд. акаи пештар буд мисол глотказанӣ ҳоз глоткаи худат созаи хеле бале нестай хеле гап не ҳозир нест. исломиддин нависаи бародар бугӯед бародари ман дар хизмат боша марам хизмат мебаранд мо дар ин бора қайд кардем ки мақсад агар ду писар бошанд дар ин ҳолат ҳар чӣ ҷоя намебаранд ва зиёда ай ду писар бошанд агар мебаранд як оила дар як ҳолат метавонанд ду писара ба хизмат баранд. наимҷон нависаи аз савол дорум иҷозат ҳаст бум иҷозат. имом нависаи солдат кадом призуфай май гиргай кадом майски майски 18 майски 18 нависаи дар иҷа як аз дига ки ака дар тоҷикистон аблава чанд сола шидак 2 сола ё 1 сола чанд сола ҳозирам 2 сола ҳастам мисол хизмат кам шуда нестам то ҳозира 2 сола ҳастам баъди ин агар баъди фармони агар он фармон дига нароя агар ҳозир ягон фармон роводагӣ нест дар частам хеле гапҳо ҳаста ки мақсад 1 сола мешава ё ки ин гапҳо ҳам берун аста мисол дар част ваҳше дар ин бора нест ягон гап як писара хизмат мебаранд ё ки не агар ба хоҳиши худаш бирава агар мебаранд ай хел мумкин нест намебаранд ба хоҳиши даъват намешавад даъват намешавад вале ба хоҳиши худаш ки ариза дод агар мебаранаш не ки агар ки ягон худаш ариза нанависа даъват намешавад. муҳаммад бо ҳам савола дода ки якай сорбон одами грижа бошанд мебаранаш бародар додарҷон дар иҷа қайд кард ки мақсад вобастаи гурӯҳ шай лоиқ навистай дшб да хизмат кестай бародар дшб чӣ дшб қисми ҳарбии мисол вазоят мудофиа ҳастай не дшб нестем қисми ҳарбии 07-07 даем навистай ки 10 боршид менависим маблағи баҳори кайсар меша бародар 10 боршид морам ҷавоб додастем дар ин савол 27 марда фармон мебирояд. як аз дига навистай оятулло нигодни срок дора ё ки не нигодни военни билет военни билет нигодни мешавад ки мисол ҳозир мегири военни билет нигодни агар ки мисол 18 сола боши 20 сола агар ки 5-6-3-4 сол баъд агар ай духтур бугзаре ки сол боши бо мебаранд мешавад ки мисол хизматат баранд мақсад ки агар 15-16 солагид военни билети нигодни туғрӣ кардагӣ боши саломатит безеб боша баъдан чанд сол пас агар ту саломатит хуб шид дар он вақт дар кор намеояд военни билет мисол бекор мешавад. одина навистай салом акай братан дар хизмат читон метинам бихӯрем дар хизмат мисол хӯрокҳои дар чизе ки дар ҳами захираҳои тоҷикистон ҳаст мисол саҳарда мисол нон маска чӯи ширин тухм саҳарда абеда мисол якум дуюм авқот аста вобаста чизе ки боша мақсад ки сарбозор шикоят надоранд оиди хурду шикамшон сер ҷошон баранд оиди хурду хӯрок ҳозираш ягон проблем нест. оиди диами як саволи дига битам хизмата буд кини 2 сол бугам бия 2 сол дига хизмат мекунӣ иншоалло хизмат мекунем чӣ баъд 2 сол хизмат кардем омӯхта шидагем дига проблема нест. ватана хизмат кардан дар кор ватана нигоҳ кардан дар кор мақсад ма ватана хизмат накунем нигоҳ накунем як мардуми ҳамсоя намеояд хизмат кунад дар ватани мо ватани моро нигоҳ кунад. як аз дига навистай мп клан ака бе военни билет загран гирифта наметавонӣ дига ҳамин гапҳо ҳастай ки мисол бо медонӣ чӣ гапай дар байни халқ бисёртар ки мегӯянд ки военни билет надошта бошӣ зан гирифта наметавонӣ военни билет надошта бошӣ загран паспорт гирифта наметавонӣ бо як гапи дигае ки мегӯянд касе хизмат кардагӣ нест дига россия рафта наметавонад ин ҳамин гапҳо ку халқ мебурояд оиди ҳамин чӣ гуфтанӣ ха ки оиди гапҳо агар дар берун мисол ягон фармонам рома бошад лекин то мисол хабарҳои мо расидагӣ хеле гап неста ки мисол загран паспорт военни билет надошта бошад загран паспорт наметиҳанд ин гапҳо неста агар баъди мо ягон фармон дига набурома бошад хеле гапҳо нест. ин гапҳо мақсад дар част неста ягонташ
یک کس دیگه نویسه من 35 ساله خدمت میبرم برادم استراحت که خود ستون مهره اپیراتسیا کردگی باشن خدمت میبرم مثل علی نویسته که همون سرجانت بود چند قضا زدگی هنشه اکد زدگی نیستن بعد دوره مدت نیست خیلی و شکنجه زدن ها پیشتر بود. یک کس دیگه نویسته حضیرا پرای رو 10 هاپ میزنن هاپش خیلی اکد نمیدانی خیلی ندیده نه خیلی گپا نیست. یوسف نویسته که ما یک گازت را می نویسیم تا هوا را نگاه میکنی به فراشیدم های سوالا را پافترید کردم. شامیل نویسته که چه خیلی مردم های خدمت میترسن اینک همین سوالایی که جواب دادی کو این همیارا با هم خیلی پفتار سوال داده سیان با فکرم که مقصد بس همقدر بس سوالاشون جواب گرفتن کسایی که در پریمو افیر نبودن اینا ویدیو دام زاپیس کردم ویدیو را من خودم در کانال میپرتم جواب میگیرم با بعض از سوالاشون. در آخر چی گفتنیم در کانال ما یوریستی جی پادرسات سکنن و جوانا و برادرها عموما کسی که خدمت کردگی نیسته مقصد ما و شما باید حمایتگری وطن باشیم تا که یک خلق دیگر نمیاد خلق تاجیک نگاه نمیکنه. اولا خداوند خودش ما را پشتیبانی کنه و بعد دیگه ما جوانا پشتیبانی وطن باشیم تا که وطن ای ما و شما واری جوانا آینده امیدواره. خیلی چی گفتنی یگان سخن گفتنی باشی ویدیو را جمع بس کنیم. یگان سخن دیگه نداریم. بچه‌ای که امسال سن سالشون به خدمت رسیدگی سر وقت میتونن که برین مثال سن سالتون میگذره بعد میریم مثال ابلاغ میکنیم که اختیار میریم بعد در این وقت مثال توبه یگان تولد میشین که 3-4 سال خودت مایده است و وقت دیگه زمین هم میکفه درای دیگه. خیلی برادرها در پناه خدا باشین. همه کسا در کانال ما حتما پادپیسات کنین و ویدیوهای نو انتظار باشین.